ассалому алайкум дӯстони азизи меҳрубон. субҳи зебои ҳар яке шумо дӯстони азиз ба хайру шодӣ бошад. боварӣ дорам ки ҳар яке шумо дар ин мулки ғарибӣ сиҳату саломат ҳастед. аз ҳар яке шумо миннатдор ҳастам ки дар комментарияҳои бениҳоят хубро нависондед, бениҳоят моро дастгирӣ кардед. ман фикр мекунам ки ман танҳо нестам, шумо ҳамроҳи ман ҳастед. анакнун биёед дӯстон влоги имрӯзаро боз аз фотимаҷон оғоз мекунем. инамҷа фотимаҷон фикр мекунам ки ба ман ёрдам карда истодааст. ман ки камтар корҳои хонаро ҷамъ кардам, як хел мебинам ки фотимаҷон дига ҳама ҷора аз шкаф бароварда истодааст. кораш ҳамин, дӯстдори ҳамин корҳо, чӣ мегӯем, хонаро аз шкаф баровардам, ҳама чиро тунук карданро бениҳоят назм мекунад. хайр бе як ҷоя тамошо мекунем ки фотимаҷон бо чӣ кори дигарҳоро мекунад. дӯстон ана ҳамин сангпуштакро кай вақти ҳукмати ки ман барои камилавам харида будам бениҳоят ба ӯ маҳқул буд. фаромӯш кардем барои фотимаҷона барвақттар вай кунем, чӣ мегӯяд батареяашро олиш кунем, монем. фотимаҷон фаромӯш кардем, ина нав мондем ки фотимаҷон тияр гирифтааст. ҳамаи сангпуштак музика дорад, се-чор намуд музика ҳаст. онҷа монам рақс дорад, бениҳоят писанд омад. барои кӯдакҳои ман, намедонам кӯдакҳои дигарро чӣ хелиянд, музикаро бениҳоят дӯст медоранд. кай вақти музикаро шунавам рақс мекунам. кӯдаканд хурсандӣ мекунанд хеле дӯстон. наку фотимаҷони мо кам раҳгардон шудагия, кам раҳ мегардад. хостам аз ҳамон лаҳзаҳоам ба шумо нишон диҳам. фотимаҷонам хеле мехезад меафтад навраҳ кардакон халям. хостам ҳамроҳи шумо амирӯзорам як ҷоя тамошо кунем, баҳра барем аз кӯдакҳои майда. касоне ки кӯдакҳои майда дорад, ранги манам хеле одат дорам тамошо кардан завқ бурданро. анакнун дӯстони азиз, камтар пеш ман ба шумо нишон дода будам ки ман дар мини парник ҳамин гуна райҳонро шинондам. ина райҳонҳои ман кам баромаданд дӯстон. мини парникҳо чизҳои хуб будааст. рости гап бори аввал истифода бурдам. нам хеле баромаданд. фикр кардам намебарояд, чизҳои фикс прайс, намедонам як хелаш сифаташ наонқадар хубанд. аз ҳамин сабаб тарсидам як намудашро гирифтам ки рости гап истифода бурданаш мешудааст. ин ҳамин гуна райҳонҳои ман кам баромадагиянд. хайр дӯстон, чӣ гуна ки дида истодаем, ман зич коштагиам камтар калон шавад баъд замин мешинонам. барамиқа аввалан дар хели мини парник бори аввал шинондам. дӯстон, баъд аз замонро нишон дода шудан, имрӯз ман холодильникро хостам камтар дарунашро тоза кунаму ҷобаҷой кунам. инам хеле тоза кардам. камтарак аввал хуб мекунам, баъд средства барои холодильникро истифода мебарам. ӯ бӯи лимон дорад, бӯи мандарин дорад, бениҳоят нағз аст. ман нағз мебинам. агар кати чӣ мегӯям, бисёри вақт ман бе средства ҳам дар ини дохили яхдонро фақат мандаринро мемонам ки посташро ҷудо карда бӯи мандарин кунад. дӯст медорам ки холодильник ҳар хела накунад. бӯи мандарин бениҳоят хуб аст. аз ин сабаб истифода мебарам. хеле тоза мекунам дӯстон. биёед маро ҳамроҳӣ кунед. инҷа камераманам маро ҳамроҳӣ карда истодааст. инам хеле пок карда шудам. баъд ҳама дохилашро мешӯям. алоҳида нишон надодам, чунки вақти бисёра мегирад. ҳамаша
ҳамашуям ҷобаҷо мекунам дӯстон. баъд боз дар охир мебинем, баъд баҳо медиҳем ки ба шумо мақбул шуд нашуд, корҳои ман карда хеле меояку тамошо мекунем. Шумодан ки хеле мақбул бошад барем баъд чӣ мегӯем маринавар карда мемонам. пеш аз пухтан барои ин ки мулоими нағз биёяд метавонед шумо истифода барем. хеле камтар бораш ба намак мекунаму равғанчиро истифода мебарам. метавонед вақтое мешавад ки ман ба дохилаш ғайр аз равған боз майонезро истифода мебарам ё сметанаро. метавонам халеам истифода барем, асосан равғанро истифода мебарам. рости гап ҳамин намудаш ба мо бештар писанд аст. хале ҳамаша якҷоя мекунам, мемонад то маринавад шуданаш. акнун ба дохилаш хостам камтар дудуна помидор, камтар чеснок, баъд укропро ҳамроҳ кунам ки бомаззатар мешавад. ғайр аз ин боз қаламҳои бурғорие ки дар яхдон ях карда мебудам ҳамонро истифода мебарам. мояшро нағз мекунад, онҳоро майда реза мекунам. чӣ гуна ки шумо ба шумо ҳам мақбул аст метавонедам хеле майда реза кунед. манам ин тавр реза кардам. акнун ҳамаашро ба дохили пакети ки дар духовка мепазам ҳамонро истифода мебарам. хеле карда ба дохили он камтар намак равғанро ҳамроҳ карда аралаш мекунам. беъд рафтиҳоро боз якҷоя мебинем. дӯстон ба дохилаш гӯштро ҳам андохтам. онро дар духовка дар ҳарорати 180 градус ба муддати 2 соат дар роҳи бени паст яъне намекунам 180 градус мепазам ба муддати 2 соат 2 соат соат хале мепазам. бениҳоят мулоими нағз мегӯяд. ман акнун то пухтанаш дӯстони азиз магазин рафтам. 2 соат вақт мегирад. камтар харид кардам. нерӯҳоро бо бороҷон харид карда истодам. бениҳоят писанд аст. инҷа камтар масла гирифтам. инҷа бошад барои крем творожни сливочный сир гирифтам. намин бисёр истифода мебарам. барои ида пеша ки харид кардам ки вақти аксия мешавад гирифтам. инҷа бошад камтар ширинӣ барои бегаҳа. намуи қадарак камтарак харид. мои рамазонда камтар харид мекунам, чунки бисёр намехӯрам. кӯдакон майдам кам харид мекунам чизое ки лозим ҳастанд. ин 3-4 чизое ки ҳастанд сир, масла, ино бошад асосан барои бегаҳа. анакнун дӯстон то тайёр шудани хӯрок ман аз магазин омадам. ҳама чиро ҷобаҷо кардам. инҷа бошад камтар салат мекунам. ба ман
دوستان مهربان که برای ما تیار شد اون رو میگیرم و سرخانه یعنی تیار میکنم و به شما گذاشت میدهم یا دوستان خوراک ما آماده شد چونه که شما دوستان دیده ممنونتون بعد از این باز دسترخوان رو آب دادم حاضر باید دیگر تماشا میکنیم و حالی اینکه به شما آرایش دسترخوان چه خیلی است در روزی که من آرایش ندادم ستایل ما به نهایت майда است این برای دو نفر اساساً ستایل майда است هم خیلی چیزی که هست موندم خیلی آرا دادم چونکه خوش را آرا دادن میشود جای майда است از این سبب اینجا финик ҳаст و чун хурмо камтар ширинӣ ки харида будам намедонам салатро якҷоя мехай кардам салати мевагӣ камтар ширинӣ дӯстони азиз асосан шириниро қадар истифода мебарем барои ин ки навм қадар хуб аст моҳи рамазонда